Алейкум, дӯстони азиз, умедворам, хуб ҳастем. Барои Муҳаммад ТВ, Беха ТВ ман то охира мерам. Ман ранги дигар блогеро барои 1 доллар намебурам, бахшиш намепурсам, барое ки ман продажный нестам. Ва сабр бошед, дӯстони азиз. Бояд Муҳаммад ТВ, Беха ТВра дар ахбори ВКД бояд бубуран, ишон бутанд. Чӣ ба ишон наметанд? Но ман кӯшиш мекунам. Мо ҳар рӯз зина ба зина боло рафтесем. Мебинед, Муҳаммад ТВ, Беха ТВра дар ахбори ВКД мебинед. Ман гарантитон метавам. Ва сабр бошед, дӯстони азиз. Ман ҳеҷ вақт бахшиш намепурсам. Мара ягон кас пул додагӣ нестай. Ман продажный нестам, мефаҳмед? Ранги дига шакало. Ман то охира мерам. Ояндаи Муҳаммад ТВ, Беха ТВ ояндаи иқбол мешавад. Ва сабр бошед, хоҳиштон. Бояд Муҳаммад ТВ, Беха ТВро бояд дар ахбори ВКД бояд ишон бутанд. Ман гарантӣ метавам, ки даҳҳо ҳазор ҷабрдидае. Ман ҳазору ду ҳазоре ки билет харидагиам именно аз Муҳаммад ТВ, Беха ТВ, ман хативо гап намезанам. Даҳҳо ҳазор ҷабрдида аст. Беха ТВ мегӯяд, ки ман 5 сол шид. Беха ТВ мошенник. 5 сол шид, ман мошин додесам. Муҳаммад ТВ шанаму гап. Мо 5 сол шид бозӣ кардисем. Исоқ Ваюб дурӯғ мега. 5 сола пешани ҷабрдида ҳаст. Муҳаммад ТВ мошенник, сутунёр. Чӣ ба дига кришот занг намезана? Яке гишна мондан, се чор шакал ганда гишна мондан дар байни ду се ҳафта. Бовар кунед, ду се ҳаромхӯр дига пули ҳаром нарафтеса ислом. Исоқ Фаюб удари экономический мезанад. Дӯстон, ба сабр бошед. Ман кӯшиш кардесам, ки Муҳаммад ТВ Беха ТВра дар ахбори ВКД биброранд, ишон бутанд. Шумо мара мефаҳмед? Хоҳиштон. Ном насаи ман Исаков Аюб.